нафарҳое ки дар паспортҳошон печати фалшивӣ доранд ва қонунӣ кору фаъолият бикунед. Агар маъқул набоша бара китоб бихонд. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат то охирша тамошо кунед ва ба саволҳотонам ҷавоб мегиред. Амалиёти нав дар Омск. 12 парванда ва ихроҷи 3 нафар муҳоҷир. Дар Федератсияи Русия боз як гуна рейдҳои нав ташкил кардан барои нафарҳое ки ғайриқонунӣ будубош доранд ё ки ғайриқонунӣ иқомат мекунанду мақсад ё ғайриқонунӣ вориди Федератсияи Русия шудагианд. Вазорати корҳои дохилии Русия рӯзи 25 декабр гуфт, амалиёт 88 мавриди нақзи қонунро ошкор кард. 12 парвандаи ҷиноӣ. Ба иттилооти Вазорати корҳои дохилӣ, муҳоҷирон қоидаи будубошро дар Русия вайрон карда, ба идораи муҳоҷират маълумоти нодуруст доданд ё ғайриқонунӣ кору фаъолият карданд. Думаи давлатӣ дар 9 моҳи охир беш аз 10 қарору қонуни маҳдуд ё манъкунандаи кори хориҷиёнро дар Русия қабул кард. Даҳҳо ҳазор нафар бо далелҳои гуногун аз Федератсияи Русия берун карда шуданд. яъне ки амалиётҳои нав дар як шаҳри дигари Федератсияи Русия пешгаш гардид. Тибқи ин амалиётҳои наве ки дар Омск ташкил шудагиҳ, нафарҳое ки дар паспортҳошон печати фалшивӣ доранд ё нафарҳое ки бо роҳи ғайриқонунӣ вориди Федератсияи Русия шудагианд ё документ надоранд, ана ҳамин гуна нафарҳоро дастгир карда аз Федератсияи Русия депортатсия мекунанд ё баъзе нафарҳое ки сарҳада ғайриқонунӣ убур кардагиҳ, имконият ҳаст ки нисбати ӯ гуна нафарҳо парвандаи ҷиноӣ оғоз бикунанд, чунки ғайриқонунӣ убур кардани марз ин аллакай уголовни дела мебошад. Ба ҳамин хотир доимо ҳуҷҷатотона дуруст тахт кунед ва қонунӣ кору фаъолият бикунед. Комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен ё пеш аз граница рафтан запрети хитона аввал проверка бикунед. номерошон дар рӯи экран мебирояд, занг занед, суҳбат кунед, ҳам граница мебаранд ва ҳам запрети шуморо метавонанд бифаҳманд. Як нафар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон. Шахсе ки номаш дар чорни списка ҳаст, агар ба Тоҷикистон нарава, саркашӣ кунад, дар вақти рейд кардан ба даст гиранд, ягон ҷазо медиҳанд? Ҷавобашро интизорам бародар. дар чорни списка номи шумо беҳуда намебирояд. Бо тариқи ягон қонуншиканӣ ё ягон ҷаримаро пардохт накардан номтон мебирояд ва ба шумо муҳлат додагӣ ҳастанд ки ҳар касе номаш дар рӯйхат ҳаст аз Россия берун бибирояд ва аз сари нав вориди Россия шавад, қонунӣ кунад ҳамаи чизоша. Агар то 5 феврала ҳамин нафарҳо набироянд, бо тариқи автоматӣ депорткунӣ сар мешавад. Муҳаммад нависондай. Ассалому алайкум акаи Сормон. Мехостам савол пурсам. Ман дар Федератсияи Русия қариб 3 сол будам. 2 солу 11 моҳ. Ман ягон қонуншиканӣ накардам. Пули патентро ва прописка сари вақт месупоридам. 6 декабр омада будам ба Тоҷикистон. Мехоҳам 25 то 10 марти 2025 гашта ба Русия равам. Ягон мушкилӣ намешавад? ҳамаи чизотон ки 100% бошад, ягон проблема ки надошта бошен, хушбахтона ягон мушкилӣ намешавад барои айсари нав ба Россия сафар кардантон. Як нафари дигар нависонда: бародар, аввал забони адабии тоҷикиро аз худ кун. Агар маъқул набоша бара китоб бихонд. Мақсад мо озод барномаҳоро пеш мебарем. Як хеле мефаҳмонем ки осонфаҳм боша. Ҳозир ман агар аз рӯи кодекс бигирам бихонам, 99% боварӣ дорам ки намефаҳманд мафҳуми ҳамон чизоро. Рӯзиев нависонда: салом Сормон. Сози бародар, илтимос ҷавоб диҳед. Ман дар Россия кор мекардам. Документ доштам, аммо мара ҳамон рӯзи дар даст набудагиш аз метро милитсияҳо бурданд ба спецприём. 21 рӯз мондем. Баъд ба аэропорти Душанбе овора карданд. 2 сол шуд ки ҳоло ман ба Россия нарафтам. Маро депорт карда бошанд ё не? Ҳама документон буд, омада ба дастам. Пешакӣ раҳмат. вақте ки ҳамаи ҳуҷҷатотон 100% буд, шумо метонистен ҳамун вақт мисол одамое ки дар ҳамхели ситуатсия меғалтанд, ҳамун суратҳошам боша, метонен ки бо суратам нишон кутен. ё ки дар дастонам набоша, и хеле бародар ки шуморо вақти адел мебаранд, дар уҷа ному фамилияи шуморо мезананд, дар ба задани ҳамаш мебирояд худаш, мисол чӣ документе ки шумо дошта бошен. ва вақте ки шумо омаден мехоҳен фаҳмидан ки депор дорен ё ин ки не, аз ҳама ҷои хуб шуғли аҳолӣ мерен, ҳамунҷада паспорта пешниҳод мекунен ва ба шумо меган депор дорен ё ин ки надорен, 100% дилпир мешен. Ёрова нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. Ман дар чорни 120 ҳазорада метонем равем моҳи январда бо обратна охири январда биёем. Бале, метонен омада.
то 5 феврала ба ҳамин хотир муҳлат додагианд ки аз Россия берун бубуроен ва обратно вориди Россия кишиден чизотона қонунӣ кунен 100% бикунен. Назаров нависонда: ассалому алайкум. дар соли 2025 авфи муҳоҷирон мешавад ё ин ки не? як бор пешниҳод шидагӣ буд, вале мутаассифона ҳозир аниқ нестае ки ин пешниҳод дар соли 2025 қабул мешавад ё ин ки не. бояд ки бишавад, тибқи ҳамун пешниҳод бигирем. Агар як нафари дигар нависондае ки салом ака, ман дар вақти призов агар Тоҷикистон бурам, студентам мехонам, мара мебаранд ба хизмат. вақте ки призов даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боша ва шумо хоҳем ки биёен дар ягон ҷое ки таҳсил мекунен, аз ҳамунҷа якта маълумотнома мегирен. маълумотномаи донишҷӯӣ гирифтан мебиёен ва чанд қадаре ки месем боз мерен. абрана дар ин ҳолат шуморо даъват намекунанд. агар ки даъватам кардан, маълумотномаро пешниҳод мекунем. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.